Вақте мега ин намоянда омад, шаҳри Мадина дар расид, шаб буд. Гуфт хонаи агар Умар бирам дар шаб ташвиш мешавад, шаб дар масҷид шаба мегзаронам, саҳар иншоаллоҳ он пайғоме ки подшоҳ бар ман кардааст бар Умар мерасонам. Шаб мега омадам, дохили масҷид даромадам. Ҳамин намояндаи Озарбойҷон. Вақте мега даромадам, дар масҷид нишастам, аз як гӯшаи масҷид мега шаб бевақт буд, гирья меомад, садои гирья меомад. Касе мегуфт Парвардигоро маро бибахш, Парвардигоро гуноҳҳое ки ман кардам ҷумлагиро бибахш, Худоё маро аз бандагии худ дур насоз, Парвардигоро оқибати кори маро ба хайр бисоз. Мега ҳамта касе буд мегуфту дуо мекарду гирья мекард. Ба ногоҳ мега ман муштоқ шидам, аз дуои ӯ лаззат мебурдам. Вақте мега дуоша тамом кард ва мега дар гӯшаи масҷид нишаст, ба наздаш қадамзанон рафтам ва дар паҳлӯш нишастам, гуфтам э ошиқи Худо, ту кӣ ҳастӣ? Мега ҳазрат ба ҷониби ман нигоҳ кард, гуфт ман Умар ибн ал-Хаттоб ҳастам. Мега дар вуҷудам як ларзае пайдо шуд, ман овозаи Умарро шунида будам, Умарро надида будам. Дар ҳолате ки Умар бо подшоҳ буд. Мегӯяд гуфтам дар ин бевақтии шаб ҳазрат ту рӯз то бегоҳ машғул ҳастӣ, шаб чӣ мешавад ки роҳат мекардӣ? Ҳазрат мегӯяд гуфт э бародар, агар ман шаб хоб кунам, ҳаққи ин бандагии Худоро кӣ мекунад? Агар рӯз ба хоб бирам, ҳаққи ин раият, ҳаққи ин мардума кӣ ба ҷо меорад? Барои писари Хаттоб хоби шаб хоби рӯз ҳаром аст. Ҳазрат мега ҳамта муроҷиат карданд. То ба рӯз мега суҳбат кардем, саҳар мега бомдода якҷоя боз дар ҳамон масҷид хондем ва мега ба ҷониби ман гуфт ягон пайғоме доштӣ? Мега гуфту ман аз Озарбойҷон омадам, аз подшоҳи худ як ҳадияе барои шумо овардам, ӯро мехоҳам ки ба шумо таслим кунам. Ҳазрати Умар гуфтанд хуб мешавад ки хона бирем, дар хона ман шуморо меҳмондорӣ мекунам, ҳар пайғому ҳар ҳадияе ки дорӣ унҷа ман аз шумо қабул мекунам. Ҳазрат дасти ӯро гирифтанд, мега ба хона омаданд. Вақте дар хона даромаданд, он замон мега зани ҳазрати Умар духтари Алӣ буд, Умми Гулсум. Фарёд зад Умми Гулсум, ин меҳмон аст, ягон таоме дошта бошӣ назди мо биёр. Умми Гулсум мега садо дод Умар, дар хона ба ҷуз нони хушк ва каме аз малахи пухтагӣ дигар чизе нест. Хонаи подшоҳ ки аз се як қисми дунё дар дасти ҳазрати Умар буд, ба ҷуз нони хушк як каме аз малахи пухта дигар чизе нест. Дар хонаи подшоҳ гӯшти бирён нест, дар хонаи подшоҳ нони мулоим нест, дар хонаи подшоҳ ягон оши дамдохтагӣ нест, дар хонаи Умар пуле нест, моле нест, дар банкҳо пул надорад. Ҳазрат як каме хушка мега нона оварданд. Ин намояндаи Озарбойҷон мегӯяд вақте ки ман зери дандон мемондум, дандони ман дар он нон гузар намекард, намегирифт. Лекин Умарро медидам оҳиста оҳиста мега ҳамун нона мехӯрд. Вақте ки болое ки ҷое нишастам, фақат замини холӣ буд, чизе партофтагӣ набуд. Баъд аз ин мегӯяд ба ҷониби ман гашт, гуфт чӣ ҳадия дорӣ? Мегӯяд латтама кушода кардам, ҳамон рӯи мо гоҳе ҳаст ки ба ғайр дар шаҳри Озарбойҷон дигар дар ҳеҷ ҷо пухта наметавонанд. Инро фақат кайбонуҳои Озарбойҷон пухта метавонанд ва инро фақат подшоҳҳо мехӯранд, дигар ҳеҷ кас намехӯрад. Умар мега вақте нигоҳ кардам аз ин суханҳои ман чунон мегӯяд پیشانی ها رگهاش میخست. میگفت فقط همین مقدار است؟ گفتم بله همین مقدار است. گفت فقرای مسلمانی که بیرون مدینه زندگی میکنن اونها را که حولا میتد؟ میگد گفتم آخی این باعث شماست. میگد گفت دستمال تا جمع کن، این هدیه را برده به پادشاه بته، بگو اگر دفعه دیگر همچنان معامله به عمر میکند به خدا قسم رگهای گردنش میبرم. اینجا مسلمان ها گشنه و تشنه و حلوا را عمر بخورد. بین این خدا ترسی را بین. حضرت خوراک ملایم برای خود اختیار نمیکردن، برای که ترسی خدا داشتن. رأس کل الامر مخافت الله، سر همه کارها ترسی خدا هست. ما و شما باید که در خودمان ترسی خدا را جایگیر بکنیم، از خدا بترسیم. انشاءالله ما و شما هم در دنیا هم در قیامت البته سربلند هستیم. هیچگاه خواه در پنهانی باشیم برادرها، خواه در آشکارا باشیم، شما فقط و فقط تصور کنین که خدا شما را نگاه دارد، خدا در نظاره شما هست. چگونه که پیغمبر میگد اعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. خدا را چنان عبادت کن که همچنانه که او را دیده ایستاده ای، اگرچه او را نمیبینی او تو را میبیند، همچنان خدا را عبادت بکن. جمعه پیشین موضوع ما و شما درباره مرگ بود و شدت مرگ بود. این موضوع خیلی موضوع دراز مدت هم هست، زیرا که تمام کتابها در باب مرگ و شدت مرگ البته سخنها می رود. این جمعه هم که باشد انشاءالله این موضوع را بر شما خاتمه می بخشیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. منها خلقناکم و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارة اخرى. صدق الله العظیم. خدا بر ما و شما میگوید ای بندگان، شما از خاک آفریده شدید. یعنی پدر شما حضرت آدم خداوند از خاک خلق کرد. و فیها نعیدکم، شما را مادامی که من از خاک پیدا کردم میگد خدا، و فیها نعیدکم، باز شما البته به خاک مبدل میشین. خاک بودین باز به خاک مبدل میشین. و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارة اخرى، باز از همین خاک روز قیامت وقتی که امر به زنده شدن شما می شود، شما باز از همین خاک سر می بردارید. شما خاک از خاک پیدا شدین، به خاک رجوع میکنین، باز از همین خاک روز قیامت شما سر می بردارید. اگر چندی سلیمانی به خاک دهر یکسانی، اگر چندی سلیمانی، سلیمان بی نهایت بای بود، حضرت داوود بچش، اگر چند تای سلیمان باشی میگه، اگر چندی سلیمانی به خاک دهر یکسانی، و یا جمشید و خاقانی به خاک دهر یکسانی، اگر قند و عسل نوشی، اگر قند و عسل نوشی، اگر ملبوسی زر پوشی، به ماهرویان در آغوشی، به خاک دهر یکسانی. Агар қанду асал нӯшӣ, агар малбуси зар пӯшӣ, ба моҳрӯён дар оғӯшӣ, ба хоки даҳр яксонӣ. Агарчи фарди давронӣ, яъне агарчи одами оддӣ ҳам ки бошӣ, агарчи фарди давронӣ, ба тахти хеш султонӣ, ту андак рӯз меҳмонӣ, ба хоки даҳр яксонӣ. Агарчи шоҳи туронӣ, агарчи шери, агарчи шоҳи туронӣ, ки зур аз шери ғурронӣ, писанди паҳлавононӣ, ба хоки даҳр яксонӣ. Ба ёди рӯи ҷононӣ, ба ёди рӯи ҷононӣ, ҷунун ту сина бурёнӣ, чу булбул гар ғазалхонӣ, ба хоки даҳр яксонӣ. Албатта ба албат аз хок будем, ба хок боз мегардем, боз аз хок рӯзи қиёмат мо ва шумо сар мебардорем. Эй зи хокат офарида хокия ҳушёр бош, хок будӣ хок гардӣ дар миён ҳушёр бош. Албатта дунё ҷои абадият нест, дунё ҷое нест ки мо ва шумо абадӣ зиндагӣ кунем. Агар аз хулосаи марг ҳамина мо ва шумо бифаҳмем, ҳамин қадар мо ва шумо бифаҳмем ки дунё ҷои абадӣ нест, ҳамин барои мо ва шумо кифоят кунанда аст. Расули акрам мегӯяд кафо билмавти воизан, барои шумо домлои амри маъруф кунанда лозим нест. Дар сурате ки одами оқил тобута бинад бояд ки ибрат бигирад, мегӯяд пайғамбар. Тобут барои шумо домло ҳаст, тобут барои шумо худ мавлавӣ ҳаст, ҳамон худ барои шумо ибрат аст. Дунё ҷои абадият нест. Замони пайғамбари худо буд. Расули акрам мегӯяд доим намоза бо ҷамоат ки мехонд, пас мегашт ба сӯи мардум, намозхонаҳоро нигоҳ мекард ва мепурсид фалонӣ куҷост, фалонӣ куҷост. Як мард ва зан бениҳоят дар пушти расули акрам доиман намози бо ҷамоат адо мекард. Як рӯз мега расули акрам бин, ин мӯйсафед ва ин оилаи мӯйсафед ки кампир буданд, инҳо ҳаракаткунанда ба сӯи намози ҷамоат буданд. Имрӯз худо мо ва шуморо тани сиҳат додааст, саломатии хуб додааст, масҷидҳои кушодае ки боз мегум ғанимат ҳастанд, инҳоро додааст. Мо ва шумо ба ин қадри неъмати худо намерасем. Боз худо раҳмат кунад Умара, суханам камтар берун аз мавзӯъ мешавад. Давраи ҳазрати Умар буд. Ҳазрат мегӯяд вақте ки паҳлӯ гаштан нигоҳ кардан ки як мард дар ҷамоат нест, мега гуфт фалонӣ куҷост? Гуфтан фалонӣ бемор аст. Ҳазрати Умар вақте мешунид ки фалонӣ бемор аст, мерафт тафтиш мекард дар асл бемор аст ё на. Мегӯяд вақте ки шунид бемор аст, хест, мега хонаш рафт, хонаи ҳамон мард рафт. Мегӯяд дарша тахтақ кард, гуфт фалонӣ. Мегӯяд аз дохил овоз дод лаббай, ва мега омад дара кушод. Вақте Умарра дид, ларза дар вуҷудаш пайдо шид. Мегӯяд ногуфтаи Умар гуфт, Умар гуфт ман сабаби наёмадани ҷамоатам бемор ҳастам. Ҳазрати Умар гуфт ту бемор ҳастӣ? Гуфт бале бемор ҳастам. Гуфт лаънати худо бар ту. Умар тура алҳол гуфт эй фалонӣ, ту лаббай гуфтӣ омадӣ ку? Тура худо файрод дорад ҳайя ала салат, ҳайя ала алфалаҳ, биен ба сӯи намоз, биен ба сӯи наҷот. Чаро худоро қабул накардӣ гапша? Чаро гапи Умара лаббай гуфтӣ? Ин Умар хитобаш буд. Гапи Умара тасдиқ мекунӣ, лаббай мегӯй, ба наздаш меоӣ, гапи Худои худта қабул намекунӣ. Расули Акрам мегӯяд, пурсон кард, ин мӯи сафед ва ин кампире ки аз паси ман намоз мехон куҷост? Гуфтанд, инҳо як писаре доштанд. Он писар вафот кард. Ин мӯи сафеду кампир поҳошон аз кор мондагӣ ҳаст. Ӯ фарзанд доим инҳоро пушт мекард, меовард, дар паҳлӯи ту мегузошт, намозам мехондам, боз ҳуҷ карда ба хонаи худаш мебурд. Расули Акрам мегӯяд, ба сӯи саҳобаҳо гуфт, огоҳ бошен, агар дунё абадӣ мешуд, агар дунё як одама барои худ қарор медоду парвариш мекарду абадӣ зинда нигоҳш медод, ҳар оина ҳамин ҷавона Худо намекушт, зеро ки бениҳоят хизмати шоистае дар ҳаққи падару модар кардааст. Локин дунё абадӣ нест. Ина Расули Акрам барои ӯ гуфтанд. Ибни Масъуд дар ҳадисҳо мегӯяд ки аз номи пайғамбари Худо ривоят мекунад, инна аҳадукум юҷмаъу халқуҳу фи батни уммиҳи арбаина явман нутфа сумма якуну алақа сумма якуну музға. Пайғамбари Худо гуфтааст, ба дурустӣ ин ки фарзанди одам дар шикамби модараш 40 рӯз ҳамон обе ки дар раҳми модар ғалтидагӣ ҳаст, дар бачадони зан афтидагӣ ҳаст, ҳамон об 40 рӯз қарор меистад. Ҳеҷ тағйирот дар ӯ об пайдо намешавад. Сумма якуну алақа. Баъди 40 рӯз ин об, Расули Акрам гуфт, ба хун табдил мешавад. 40 рӯзи дигар хун мемонад. Сумма якуну музға. Баъд 40 рӯз паси дигар ин ба гӯшпора табдил ёфтагӣ, баъд оҳиста оҳиста аз ҳар мавзеи ӯ аъзоҳои инсон ташкил шидан мегирад. Бин, дар давоми 120 рӯз 40 рӯз об аст, 40 рӯз хун аст, 40 рӯзи дигар гӯшт аст. 4 моҳ. Дар давоми 4 моҳ ин аллакай ба шакли инсонӣ аз 4 моҳагӣ табдил меёбад. То 120 рӯза агар фатвои имрӯза мегӯяд, агар зан бихоҳад ки аборт кунад, яъне фарзанда сиқт мегем, агар нобуд кунад ҷоиз аст, лекин баъди 4 моҳагӣ дигар ҷоиз намешавад, ҳукми қатл дар байн пайдо мешавад, ҳамчуноне ки фарзанди худша қатл кардааст. Ина фатво мегӯяд. Хоб, сумма юрсилу алайҳи алмалак фаянфиху фиҳи аррӯҳ. Пайғамбар гуфт, баъди 120 рӯз дар ҳамин ҷанин, дар ҳамин фарзанде ки дар шикамби модар аст, Худованд як малоикаре равон мекунад ки дар ӯ ҷона бидам. Ҷон дар вуҷуди ӯ фарзанд дохил мешавад. Ва яктубу биҳи арба биарба калимот. Ба ҳамин тифле ки дар шиками модар аст 4 калима нависонда мешавад. Худованд амрш мекунад, аввалан ҷона дар вуҷуди ӯ дохил кун, баъд 4 калимара дар тақдири ӯ китобат кун. Ин 4 калима чист? Аҷалуҳу, амалуҳу, ризқуҳу, саиду ав шақӣ. Бинавис ки чанд сол умр мебинад, бинавис кадом амалҳоро дар дунё анҷом метад ва боз китобат кун чӣ миқдор ризқу рӯзӣ дорад, ва чорум китобат кун ки ине ки аз шиками модар берун мешавад бадбахт аст ё некбахт. Иншам китобат кун. Ин як ҳуҷҷате аз номи Худо мегирад, ӯро омада дар тақдири ҳамун инсон чӣ кор мекунад? Менависад. Хоб, ин матлаби ман аз ин ҳадис чист? Вақте ки инсон дами охираш мешавад, бин, боз 5 малоике назди ҷон гирифтани ӯ меояд. Якумаш дохил мешавад, мегӯяд: ассалому алайка ё Абдаллоҳ, эй бандаи Худо, салом ва раҳмати Худо бар ту. Агар бандаи намозхону бандаи худотарс бошад, ҳамта муомила аз ҷониби ин панҷ малоик пеш аз ҷона додан мешавад. Мегуфтааст: ассалому алайкум, эй бандаи Худо, ана муаккалун биарзоқик. Агарчи ризқрасони ту Худо буд, лекин ман ҳамон малоикае будум, ки ӯ ризқа ба ту меоварду мерасондум. Фаталабту ларза шарқан ва ғарбан фама ваҷадту мин ризқика луқматан. Имрӯз ман тамоми рӯи замина давр задум, лекин аз ризқи ту, э бандаи Худо, як луқма дигар наёфтум. Ризқи ту тамом шуд. Банда аз ҷониби ризқаш умедаш канда мешавад. Дуюмаш дохил мешавад. Ман ҳамта савол салом медиҳад: ман ки ҳастум? Ман ҳамон малоике ҳастум, ки бар нафасҳои ту вобаста будум, ки нафаси туро берун мебурдум, дарун медаровардум. Имрӯз ҳар чӣ ки кофтум, дигар аз нафаси ту дигар нафас наёфтум. Яъне нафасҳои ту ҳам чӣ шуд? Тамом шуд. Ризқи ту тамом шуд, нафаси ту тамом шуд. Дохил мешавад дигаруш: ман вобаста бар нӯшидани обҳои ту будум. Имрӯз болои замина давр задум, барои нӯшидани ту як қатра об наёфтум. Умедат, э бандаи Худо, аз нӯшиданам канда шавад. Аз нӯшиданам банда дар ӯ ҳолат чӣ мешавад? Умедаш канда мешавад. Дигараш дохил мешавад, мегӯяд: ман вобаста бар қадамҳои ту будум, ки қадами тура пеш мебурдум, пас мебурдум ба ҳукми Худои ту. Имрӯз болои замин давр задум, лекин дар ҳеҷ ҷо дигар ту қадам зада наметавонӣ, қадами ту ҳам канда шуд. Панҷумаш мегӯяд: ман вобаста бар аҷали ту будум, вобаста бар рӯзҳои ту будум. Имрӯз ҳар чӣ ки суроғ кардем болои замина, дигар аз ҳаёти ту ҳеҷ рӯзе наёфтум. Банда аз ин шунидани инҳо албатта огоҳ мешавад, ки ман дигар дар ин дунё қарори ман, ҳаёти ман тамом шуд. Ин малоикое ки аз аввал омаданд, чиҳо карданд? Малоике ки охир омад, чиро албатта анҷом дод? Умар, Абдуллоҳ ибни Умар ибн ал-Ос мегӯяд: кана аби касиран ма яқулу инни ла аъҷабу мин арраҷул. Ҳамин Абдуллоҳ ибни Умар ибн ал-Ос, ин он Умар нест, мегӯяд: ман падар доштум, падарам Ос ном дошт. Мегуфт, ки ман тааҷҷуб мекунам. Падараш ба ҳамин Абдуллоҳ мегуфтааст: мин арраҷул аллази янзилу биҳи лмавт ва маъаҳу ақл ва лисон ла ясфаҳу. Мегӯяд, аз падар мешунидам, ки барои чӣ ки ҳамин одамҳоеро, ки марг болошон меояд, дар замоне ки забоншон кор кардисай, дар замоне ки ақлш бо ҳамроҳии худаш ҳаст, чаро ки васф намекунанд, ки марг чӣ гуна сахт аст? Чаро васф намекунанд? Абдулло мегӯяд, вақте ки ҳамин падар ма аҷалш омад, болои сараш омадам, гуфтам: падар, ту доим мегуфтӣ, ки ман дар мардум тааҷҷуб ҳастам, ки забонҳошон кор мекард, ақлҳошон бо худшон буд, чаро ки шиддати марга бар мо баён намекунанд? Имрӯз болои ту ҳамин шиддати марг омадааст, чаро сифат намекунӣ? Мегӯяд, падарам ба ҷониби ман гуфт: алмавт аъзаму мин алвасф. Абдулло гуфт: дар ҳақиқат ман мегуфтам, ки чаро мардум васф намекунад, лекин ин Шиддати марг, бузургии марг аз васф карданам боло будааст. Ира васф карда намешидааст. Валакин саусифу минҳу шайъа. Лекин Абдулло, ман бар ту каме аз инра ба ту баён мекунам ки шиддати марга чӣ гуна ман ҳис мекунам. Ҳазрат чӣ гуфтанд? Гуфтанд ала катафи ҷабалу ризва. Алҳол гуфт Абдулло, ман ҳис мекунам ки ман намедонам ки болои ҳамин китфи ман ҳамон кӯи Ризвон ҳаст ё на, локин ҳис карда истодам ки ҳамон китфи манда як кӯи калоне ки дар паҳлӯи хона дорем болои китфи ман аст. Ман китфма ҷумонда наметавонам. Ман ҳамта тасаввур кардистам. Ва дуюм чизе ки ҳис мекунам, аррӯҳ тахруҷу мин суқбил ибра. Ҳамон пулуши сӯзан мегем мо шумо. Оё ҳамон сурохи сӯзана гуфт дидай Абдулло? Ҳис мекунам ки нафаси ман фақат ба ҳамон сурохӣ баромадистай. Чунон як мушкилоти болои ман омадааст ки ҳамин шиддати марга ҳамта ҳис кестам. Болои китфам як кӯе ҳаст ва нафаси ман ба мисли ҳамон сурохи сӯзан мебирояд. Ва фи ҷавфи, дар шикамам бошад, шавкатун авсаҷ. Дар дохили ҳамин рӯдаҳои ман ҳис мекунам ки буттаи хори марғелон дохил аст ки ҳар як раги мара ӯ мехалонад. Ҳамчунон гӯ ҳис мекунам. Ва дигар васфе ки бар ту кунам, гӯ Абдулло, ин аст ки ман дар ҳамин замине ки хобам, алҳол замин осмон дар болои ман наздик омадааст. Фикр мекунам ки байни ин алҳол ман ҷиқида мешавам. Оё ҳамта ҳаст? Абдулло ки мефаҳмид инҳо яъне аллакай дар бигем як хаёлоти ин банда, аллакай дар рӯҳи ин банда гузаштесай. Худо ҳамта шиддати марга ба банда ҳамта ишон метаҳад, агарчи чашми инсон ӯра намебинад. Ино албатта шиддати марг ҳастанд, шиддати мавт ҳастанд. Марг албатта омаданӣ ҳаст. Дар омадани марг ҳеҷ шаку шубҳае нест. Шоири араб мегӯяд алмавту яъти бахтатан. Марг ногаҳон ба сари бандаи муъмин меояд. Марг пешакӣ ҳуҷҷат надорад, пешакӣ ягон дастхат надорад, ягон мактубе равон намекунад, балки ногаҳон ба болои банда чӣ кор мекунад? Ҳуҷум мекунад. Дар ҳар ҳолат мо ва шумо албатта тайёр бошем. Чӣ гунае ки Расули Акрам пурсиданд ман акясу ннас, ман акраму ннас, зирактарини мардум ки аст? Ки аст? Аз ҳама зирак, аз ҳама чаққон, аз ҳама ҳушёр ки аст эй пайғамбари Худо? Ва ки аст аз ҳама дида мукаррамтарини инсон дар назди Худо кист? Расули Акрам чӣ гуфт? Гуфтанд ман язкуру лмавт, касе ки дар касе ки зиёд зикр мекунад мавтро, касе ки бисёр ба ёди худ меорад мавтро, ва ашаддуҳум истеъдодан лаҳу, ва аз ҳама зирактарин, аз ҳама ҳушёртарини банда ҳамоне аст ки аввалан доиман дар ёди марг аст ва дуюм ин ки барои рӯзи маргаш фақат тӯша захират мекунад, фақат ҷамъ мекунад ибодат, корҳои нека ҷамъ мекунад, то ки ӯ яқин медонад ки рӯзе аз рӯзҳо ин дунёро албатта мегзарад. Афсӯс мехӯрем, дигар фоида мо намекунад. Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. Вақте мурдаро мега болои ҳамон тахта дар рост мекунанд барои шустан, ҳамон мурда мега як садое дорад ки садои ӯра инсон намешнавад. Лекин ӯ чӣ мегӯяд? Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. Буд мислам мисли ту тару тоза, қуввате доштам ба андоза. Ҳамраи ҷисм буд ҷони ман, муддате гуфтам ину вони ман. Дар маҳалле ки кардаму гуфтам, буд фикрам аёламу ҷуфтам. То ки гаштам харобу бечора, нотавон ҳол, зард рухсора. Ҳазрат мегӯяд, ба сӯи ҳамун ғассол ҳамин гапҳоро мегуфтааст, ки эй ғассол, ман ҳам мисли ту тару тоза будум, ман ҳам мисли ту қуввате доштум, мисли ту ҳаракаткунанда будум. Ҳар даме ки мехестуму менишастум, фарзандҳову зану фарзандҳом дар ёди ман буд. Ҳатто чунон меҳнату заҳмат барои мин фарзанду кӯдакон кардум, ки ин чеҳраи зарде ки аз ман мебинӣ, ҳама ин барои фарзанду зан аст. Миннатҳо мекардум. Локин имрӯз чӣ кор кунам, ки марг болои ман омад ва маро боло барои шустан омода карданд. Ман худ дигар ғайрате надорам, ки бадани худ мапӯшам. Меравам ба раҳи зиму борик. Дар давом мегуфтааст: меравам ба раҳи зиму борик, медароям ба хонаи торик. Албатта, роҳе мерам, ки хеле роҳи борик аст, хонае дохил мешавам, ки ҳеҷ равшанӣ надорад. Равшании гур чи аст? Қироати Қуръон аст. Равшании гур чи аст? Намози бо ҷамоат аст. Равшании гур чи аст? Тарси Худо аст. Меравам ба раҳи зиму борик, медароям ба хонаи торик. Ин ҳама дар мақом мемонад, сари танҳом мефиристонад. Ҳамаи он чизое ки ман дар дунё захира кардам, ҳамаи он чизоеро ки ман тӯб карда ҷамъ кардам, ҳама ин дар мақом мемонад.